дар муносибатҳои ҷамъиятӣ мақомоти корҳои дохилӣ ҳамчун сохтори шохаи иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ҷиҳати таъмини амнiyatu осоиштагӣ, нигаҳдории шароити бехатар барои зиндагии арзанда, татбиқи сиёсати дохилии давлатдорӣ, ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои инсон мавқеи намоён дошта, ҳайати шахсии милитсияи тоҷик ба таври шабонарӯзӣ ба халқу ватан садоқатмандона хизмат мекунанд. Моҳи ноябр дар баробари таҷлил аз рӯзи Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, рӯзи президенти мамлакат ва рӯзи парчами давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон иди касбии кормандони мақомоти корҳои дохилӣ таҷлил карда мешавад. дар ин рӯз аз корнамоӣ ва хизматҳои шабонарӯзии дорандагони ин касби пуршараф ёдоварӣ мекунанд. хурду бузург медонанд ки пойдории тартиботи ҷамъиятӣ аз матонату ҷоннисорӣ ва хизматҳои заҳматталаби кормандони мақомоти корҳои дохилӣ вобаста аст. барои як шаҳрванд муҳимтарин чизе ки зарур аст ва эҳсос мекунад ин амният ва субот аст ва шаҳрванд тамоми нақшаҳои худро фақат дар ҳолате метавонад амалӣ кунад ки субот бошад, дар ҷомеа тартибот бошад ва ӯ тавонад озодона фаъолияти худро бикунад. бинобар ин вақте ки мо мехоҳем фаъолияти ниҳодҳои корҳои дохилӣ ва милитсияро арзёбӣ кунем, муҳимтарин меъёр барои ин арзёбӣ ҳамин амнияту суботи ҷамъиятиест ки имрӯз мо дар ҷомеа дорем. милитсия дар намуди имрӯзааш ҳарчанд дар замони шӯравӣ зуҳур карда бошад, аммо ин гуна вазифаҳо ё мақомоти ҷорикунандаи тартибу низом муборизабаранда бар зидди ҷинояткорӣ бо шаклу номгӯи дигар дар таърихи давлатдории мо пештар низ мавҷуд буд. вазифаи корманди милитсия чӣ дар замони истиқлолияти давлатӣ ва чӣ аз дӯриҳои таърих хизмат ба мардум, ҳимояи ҳуқуқу озодиҳои шаҳрвандон ва дар ин замина таъмин намудани адолат ва тартиботи ҷамъиятӣ аст. хусусан дар давраи ниҳоят ҳассоси таърихӣ ки Тоҷикистон соҳибистиқлолиро соҳиб гардида давлатдории навини худро оғоз менамуд, милитсияи тоҷик исбот кард ки дар баробари мушкилоти пешомада истодагарӣ карда метавонад ва дар бунёди давлати муосири миллӣ саҳм мегузорад. имрӯзҳо низ новобаста ба вазъи тағйирёбандаи ҷаҳон вусъат пайдо кардани ҳаракатҳои тунгарою хатарзо ки ба амнияти кишварҳои минтақа ва ҷаҳон халал ворид менамоянд, кормандони милитсия ин рисолати бузурги касбиро содиқонаву ҷавонмардона иҷро карда истоданд. амнияти шаҳрванд, амнияти инсон, амнияти одам аз ҳама чиз воло меистад. аз ҳамин нуқтаи назар милитсия кореро ба анҷом мерасонад ки ана ҳамин амнияти рӯзмарраи инсонҳоро таъмин мекунад. масалан имрӯз дар маҳаллаҳо, дар шаҳр, дар вилоят, дар ҷумҳурӣ вақте ки мо мебинем ҳамин мақомот кореро ба анҷом мерасонад ки инсонҳо тавонанд ки саҳар аз хоб бархезанд, сиҳат саломат то коргоҳ раванд ва аз коргоҳ боз баргашта ба хонаҳошон биёнанд. аз ин рӯ ҳамин вазифа, ҳамин рисолат воқеан ҳам рисолати муқаддас аст. фаъолияти мақомоти корҳои дохилиро ҳифзи арзишҳои муҳимтарини ҷомеа ки низоми давлатдориро ба танзим медароранд дар бар мегирад. таъмини тартиботи ҳуқуқӣ, бехатарии ҳаёту саломатӣ, дахлнопазирии моликият, ошкорсозии ҷинояту вайронкунӣ, пуштибонӣ аз манфиати давлат, назорат аз болои риояи қоидаҳои ҳаракати роҳ, барасмиятдарории низоми шиносномадорӣ ва дигар самтҳои барои сиёсати давлатдорӣ муҳим вазифаҳое мебошанд ки ба салоҳияти милитсия бовар карда шудааст. то замони соҳибистиқлолӣ дар кишвари мо муассисаи олии омодасозии мутахассисони баландихтисос барои мақомоти корҳои дохилӣ вуҷуд надошт. хушбахтона имрӯз чунин мушкилӣ ҷой надорад. академияи вазорати корҳои дохилӣ ягона мактаби олии махсус аст ки бо фарогирии 6 факултет аз ҷумла факултети рақами 4 бо қароргоҳ дар шаҳри хуҷанд ба тайёркунии касбӣ ва такмили ихтисоси кормандони мақомоти корҳои дохилӣ машғул мебошад. муассисаи таълимии мазкур дар тайёр кардани мутахассисони ба талаботи замони муосир ҷавобгӯ нақши асосӣ дошта, хатм кардагони он дар аксари мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқи кишвар фаъолият доранд. барои фаъолият дар мақомоти корҳои дохилӣ дар баробари ҳисси баланди ватандӯстиву худшиносӣ, азму иродаи қавӣ, пуртоқатӣ ва шуҷоату далерӣ, пеш аз ҳама хоҳиши содиқона хизмат кардан ба ватан модар ва давлату ҷомеа муҳим аст. бояд ҳар як шаҳрванд барои дар низоми мақомоти корҳои дохилӣ хизмат кардан хоҳиш дошта бошад. ғайр аз ин гузашта бояд қайд намуд ки дӯст доштани ин касб инчунин бояд нотарсӣ, зиракӣ, инчунин аз ҷиҳати рӯҳӣ, ҷисмонӣ тавоно бошад
و اینچنین خیشتنشناسی، وطن دوستی، انسان پروری، انسان دوستی و دیگر پرینسیپ هایی که عموم بشری در علم حقوق جنایتی قبول کرده شده است باید دارا باشد و فکر میکنم که میلیسیا تا آخر برای تنجی امانی وطن خود کوشش به خرج میدهند. مقامات کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان از روزهای اول صاحب استقلالی پیوسته جهت عملی‌گردانی سیاست دولتی در همه سمت‌های حیات جامعه با هدایت و راهنمایی اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان بهر تامین بخطری و امنیت جمعیتی فعالیت نظررس دارد. محض کاربری و اجرای رسالت کسبی میلیسیا امکانیت می‌دهد که محیط بخطر برای کار و زندگی شهروندان فراهم باشد. از تجربه حیاتی گفته میتوانیم که در حالت روبرو شدن با مشکلی ماهیت حقوقی داشته و دلخواه معمای روزمره شهروندان اساساً به میلیسیا مراجعت مینمایند. نتیجه خدمت و فعالیت میلیسیا است که امروز اعتماد و احترام مردم به کارمندان مقامات کارهای داخلی تا رفت افزوده شهروندان در سیمای کارمند میلیسیا حمایتگری تامین امنیت دولت و ملت خود ولایت قانون و ترتیبات جمعیتی حقوق و آزادی مالکیت و ثبات و آرامی جامعه را می‌بینند. همین سال در دنیا اعتراف کردند که تاجیکستان که از دولت‌های امن‌ترین در جهان میباشد و بهوده ما افتخار از همون میلیسیای تاجیک میکنیم، از همون میلیسیایی که میکنیم که سهمشون خیلی نظررس هست در همین امن و آسایشتگی کشور عزیزمون. در دوره صاحب استقلالی با نظرداشتی در تطبیق برنامه‌های دولتی معیار قانون و سیاست داخلی موقع کلیدی داشتند فعالیت مقامات کارهای داخلی منتظم از طرف پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان مورد توجه قرار گرفته در سمت تامینات مادی تکنیکی و شرایط خدمت رو به پیشرفت دارد. قدم قطعی به سوی آبادکاری‌ها گذاشته باعث گردید که در یک مدت کوتاه میلیسیای تاجیک صاحب بیناهای نو و زمانوی شود. در منطقه سوق نیز مقامات میلیسیا از دستگیری و پشتیبانی اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان رهبریت وزارت کارهای داخلی و مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت سوق برخوردار میباشد. همه ساله برای بنیاد انشاءات‌های نو و زمانوی اقدام کرده می شود یا بیناهای خدمتی از نوسازی گردیده سطح و صفت خدمت رسانی به اهالی بهتر می گردد. دوام سال 2024 نیز میلیسیای سوخت از چنین دستاوردهای خدمتی بهره‌ور شده است. مثلا 9 سپتامبر سال 2024 پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان در شهر خوجند بینای نوی شعبه طبی ریاست وزارت کارهای داخلی ولایت سوخت را به استفاده داده با شرایط خدمت رسانی موثری در آن مهیا گردیده شناس شدند. بینای نو از 4 آشیانه و تهخانه عبارت بوده مساحت عمومی آن در یک جایگی با صحن حولی 8250 متر مربع را تشکیل می‌دهد. در عموم در بینای نوی شعبه طبی 28 حجره کاری موجود می باشد که در آنها برای 20 کارمند طب شرایط مساعد کاری فراهم است. انشاءات‌های مأموری دیگر که در منطقه سوخت ساختمان آنها به نقشه گرفته شده جریان دارد. ساختمان بینای تعلیمی 6 آشیانه با قسمت تهخانه در فاکولته 4 اکادمی وزارت کارهای داخلی و بینای استقامتی برای کارمندان میلیسیا در مرکز مأموری ولایت میباشد. البته چنین توجه و غمخوری هر یک کارمند میلیسیا را وادار می‌نماید در اجرای وظیفه خدمتی مسئولیت شناس برای خدمت به خلق همیشه آماده باشد. در همه گونه وضعیت منفعت جامعه و دولت را پشتیبانی نماید. با مقابل جنایت و جنایتکاری مبارزه به امان برده با زحمت‌های شبانه روزی دستاوردهای کشوری صاحب استقلالمان را پاینده نگاه دارد. یک نفری که جنایت صادر میکنه یا مثلا ترتیبات جمعیتی آرامش و ثبات جامعه را ویران میکنه بیشتر از اون که کسی که جنایت صادر کرده یا مثلا گناه کرده است این مسئولین این نهاد زیاد زحمت بکشن مثلا برای اون که ما شبها آسوده باشیم آرامش داشته باشیم و امروز که تاجیکستان عزیز ما در میان کشورهای عالم یکی از کشورهای امن‌ترین اعتراف گردیده است. من گمان میکنم که در این راستا سهم میلیسیا خیلی بزرگ است و آرامش و آسودگی مردم با فعالیت‌های با ثمر این نهاد مربوط است. تا اینکه زندگی آسوده و بخوف استراحت و دلخوشی مردم تامین باشد کارمندان میلیسیا فعالیت شبانه روزی و به تنفس میبرند. با مقامات کارهای داخلی وکالت‌های وسیع داده شده است که در جبهه حمایت حقوق و آزادی‌های شهروندان دیگر مقامات و ساختارهای دولتی چنین وکالت ندارند. در جامعه پدیده‌های نوی جنایتکاری، تروریسم و اکستریمیسم
киберҷиноятҳо, ҷинояткории муташаккил, муомилоти ғайриқонунии силоҳ ва маводи мухаддир, раванди ҷаҳонишавиро касб карда инсониятро бо ҳаводису воқеаҳое рӯбарӯ карда истоданд, ки барои пешгирии он корманди милитсия бояд дар иҷрои вазифаҳои хизматии хеш боз ҳам бо масъулият муносибат намояд. ҳамкории ҷомеаи шаҳрвандӣ бо милитсия заминаеро барои таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ва ҳаёти бехатар мегузорад. натиҷаи ҳамин гуна ҳамкориҳост, ки унсурҳои халалдоркунандаи тартиботи ҷамъиятӣ ба мисли содиршавии ҷиноят ва ҳуқуқвайронкуниҳо саривақт ошкору пешгирӣ шуда, фазои солими зиндагӣ ва муҳити бехатар дар Тоҷикистон таъмин аст. ҳамин аст, ки кишвари мо дар раддабандии давлатҳои амтарини сайёра ҷой гирифтааст. будани сохторе ки ҷомеаро низом мебахшад, мисли милитсияи тоҷик ё ҳамун полисе ки мегӯем милитсияи тоҷик, хеле ҳам зарур аст. ва ҳар куҷое ки милиса ҳаст, интизом ҳаст ва ин чиз ба ҳамдигар хеле қаробати сахт дорад. ва ман онҳоро бо рӯзи таҷлили рӯзашон, ки бо пешниҳоди сарвари кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 10 ноябр ҳамасола дар саросари кишвар ҷашн гирифта мешавад, хуҷастабод мегӯям ва ба ифтихори ба хотири бедорхобии онҳо, ба хотири асаби онҳо, ки инқадар имрӯз медонед ҷомеа 5-5 баробар нест. як кас як каме ахлоқ коста дорад, як кас масалан якраву саркаш аст, як каси дигар масалан тамоман беахлоқ аст. бо онҳо забон ёфтан, гоҳо бо онҳо тезу тунд шудан, гоҳо онҳоро ба тартиб даъват кардан, гоҳо бо онҳо даст ба гиребон шудани онҳо воқеан ҳам асаби бисёр ҳам пурқувват ва иродаи қавӣ мехоҳад, ки ман ба онҳо дар ин ҷода бозам сабр мехоҳам ва аз номи миллати тоҷик, ки дар тартибот воқеан ҳам саҳм доранд, барои онҳо сипос мегӯям. умуман чӣ гуфтани ҳастам, худи ман камонвариро дар ҳамин «Динамо» ташкилоти ҷамъиятии варзишии «Динамо» шурӯъ кардаги будам ва чӣ тавре ки медонед, умуман на танҳо камонварӣ, балки дигар намудҳо ҳам дар ҳамин ташкилоти ҷамъиятии «Динамо» бисёр чӣ гӯем натиҷаҳои баланд дошт ва имрӯз ман ифтихор мекунам, ки ман ҳамчун як аъзои ҳамин «Динамо» будам. имрӯз милитсия ин яке аз сохторе ҳаст, ки тамоми халқи тоҷикро муҳофизат менамояд, эҳтиёт мекунад ва мо имрӯз хурсанд ҳастем, ки имрӯз метавонем дар Тоҷикистони озоди худ ҳамихе озодона гардем. барои ҳамин ба онҳо бурдбориҳо, музаффариятҳо тамона мекунам ва мехоҳам, ки иди худро бисёр бисёр нағз гузаронанд. ба забон гирифтани ибораи корманди милитсия дар зеҳну шуури шунаванда ҳомии ҳуқуқ ва назму тартиботро намудор месозад, ки ҳамеша бо ҷиноят ва ҳуқуқвайронкунӣ сару кор дорад. зеро ҷиноят ва кирдори зиддиҳуқуқӣ на танҳо бар зидди пешрафту осоиштагӣ, балки ба низоми давлатдорӣ низ халали ҷиддӣ ворид менамояд. аз ин лиҳоз фаъолияти милитсия дар мубориза бар зидди ҷинояткорӣ, пешгирӣ ва ошкор намудани ҷинояту ҳуқуқвайронкунӣ баҳо дода мешавад. дастовардҳое ки дар соли 2024 сохторҳои таркибии мақомоти корҳои дохилии вилояти Суғд дар самти таъмини тартибот ва амнияти ҷамъиятӣ мубориза бар зидди мураккабтарин унсурҳои ҷинояткорӣ ба даст оварданд, хело зиёд мебошад. чанд мисол аз фаъолияти милитсияи Суғд дар соли 2024ро метавон ҳамчун дастоварди оперативӣ таъкид дошт. чунончи дар доираи як амалиёти бобарор мусодираи 32 килои 10 грамм воситаи нашадори намуди ҳашиш аз узви шабакаи трансмиллии нашаҷаллобӣ шаҳрванди ҷумҳурии Афғонистон Расид Абдулбосит аз тарафи шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ шаҳри Истиқлол. дар натиҷаи коркарди ахбороти оперативӣ ғофилгир кардани 3 узви шабакаи трансмиллии нашаҷаллобӣ шаҳрвандон Ярмухаммедов Бахтиёр Темурович, истиқоматкунандаи ноҳияи Синои шаҳри Душанбе, Ҳомидов Маҳмадсолеҳ Ғозиевич, сокини шаҳри Исфара ва ҳаммаслаки хориҷии онҳо шаҳрванд Баротов Ботирҷон Мамад Алиевич, истиқоматкунандаи шаҳри Бекобод, вилояти Тошкенти ҷумҳурии Ӯзбекистон бо мусодираи 17 килои 15 грамм воситаи нашадори намуди ҳашиш аз ҷониби масъулини шӯъбаи Кофтукови ҷиноятӣ раёсат. ошкорсозии ҳаракатҳои пардапӯшонаи нашаҷаллобии шаҳрванд Амирхонов Пинахон Нодирхонович, истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд бо мусодираи 9 килои 760 грамм воситаи нашадори намуди афён аз тарафи кормандони шӯъбаи мубориза зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддирӣ раёсад. мусодираи мухаддароти психотропии намуди метиамфетамин,
ё ба истилоҳ воситаи нашадори синтетикии кристалл аз ду гурӯҳи нашаҷалобӣ 10 моҳи июн ва октябр аз ҷониби шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Тарафшан одамкушиҳои бераҳмона, куштори модару духтар, шоира ва мастона Бобоеваҳо, истиқоматкунандагони ҷамоати деҳоти муҷини ноҳияи Деваштиҷ аз ҷониби собиқ домоди хонавода Шаҳрванд Ҳасанов Мақсуд Баҳромович, ошкор сохтани куштори муҳоҷири меҳнатӣ Алиқулов Баҳром Раҳимович, истиқоматкунандаи деҳаи Киштудаки ҷамоати деҳоти Юрии шаҳри Панҷакент, ки бо аломатҳои марги маҷбурӣ ҷасади ӯро санаи 28 марти соли 2021 дар дохили борхалта дар канори роҳи нақлиётгарди Хатково Димитриеви шаҳри Сергеево Посади вилояти Москваи Федератсияи Россия мақомоти интизомии Федератсияи Россия дарёфт намуда буданд аз тарафи шӯъбаи минтақавии раёсати мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд, ошкорсозии ҷинояти одамкушӣ зимми санҷиши гӯё худкушии Шаҳрванд Боқиева Баҳринисо Нумоновна дар шаҳри Тарафшан, ки аз ҷониби шавҳар ба таври маҷбурӣ аз ҳаёт маҳрум карда шуда, баъдтар саҳнаи сунъии худкушӣ ташкил карда шудааст. Кушторҳои бераҳмона дар шаҳри Конибодом, боздошти зану шавҳар барои тамаҷҷӯӣ бо роҳи таҳдиду иръоб ва ба манбаи даромади пулӣ табдил додани сокини ҷамоати деҳоти ғулакандоз дар ноҳияи Ҷабор Расулов, боздошти ҷавонзанҳо, модарони фарзандфурӯш дар ноҳияи Ашт, дастгир шудани ҷустуҷӯшавандагони дар содир намудани ҷиноят гумонбар, ошкорсозии қаллобиҳои бисёрлаҳзаина, чорводуздӣ, дуздӣ аз манзилҳои иstiqomatӣ, бадрафтории ноболиғону наврасон, дар натиҷаи корҳои фаҳмондадиҳӣ баргардонидани даҳҳо афроди гумроҳзада ба ҳаёти осоишта, озод намудани онҳо аз ҷавобгарии ҷиноятӣ ва садҳо дигар намуд ҷиноятҳои қасдонаи бостоби васеъи ҷамъиятӣ дошта аз маҳорат ва малакаи касбии милитсияи Суғд дарак медиҳад, ки мунтазам тавассути барномаҳои телевизионӣ намоиш дода мешавад. дар арафаи санаи бошуку рӯзи милитсияи тоҷик қарор дорем. яъне иди касбии онҳое ки хоби орому зиндагии осудаи мо аз онҳо вобастагӣ калон дорад. рӯзи милитсия на танҳо ҷашн, балки нигоҳи ба гузаштаи пурифтихори кормандони содиқи ин ниҳод аст, ки солҳо ба мардум, ба ватан содиқона хизмат карданд. имрӯз мо аз ҳамаи кормандони ҳифзи ҳуқуқи худ изҳори сипос мекунем, ки ҳаёти худро ба ҳимояи амният, сулҳ ва осоиши ҷомеа бахшиданд. милитсияи тоҷик аз аввалин рӯзҳои таъсисёбии худ ҳамчун сипари амният ва тартиботи ҷамъиятӣ фаъолият дорад. ҳамарӯза новобаста аз хатарҳо ва мушкилиҳои зиёд, онҳо бо рисолати наҷибонаи худ ҳимояи мардум ва ватан пайгирона амал мекунанд. ба туфайли кӯшишҳои онҳо имрӯз ҷомеаи мо осоиш ва амниятро эҳсос мекунад. бовар дорем, ки ин рисолати муқаддаси хешро минбаъд низ идома дода, ҳамеша рамзи адолат, сулҳ ва боварӣ барои пиру ҷавони кишвар боқӣ хоҳад монд. дар соли 2024 милитсияи Суғд дар самти бениқоб сохтани фаъолияти пардапӯшонаи шахсони сеҳргару ҷодугар бо ном муллову мушкилкушо, фолбин ва гӯё чорасозони мардум фаъолияти худро пурзур карда, садҳо нафар сарукоргирандагони ин гуна шуғли номуносиби характери хурофотпарастона доштаро муайяну ба ҷавобгарӣ ҷалб намуд. ҳар кадоме аз дастгиршудаҳо бо шеваю усулҳои маккорона, нағмаҳои ғалатӣ шаҳрвандонро гумроҳ карда бо ваъдабозӣ маблағи пулӣ меситониданд. корбари милитсия ошкор сохт, ки воқеан чунин нафарони бо ном табибу сеҳргар, дохону ҷинбарор ва тақдируҷунбону фолбин аз зудаи коре намебароянд ва ба ҷуз фиребу найранг дигар истеъдод надоранд. мутаассифона истифодабарӣ аз хизматрасониҳои ин тоифа инсонҳо имконият медиҳад, ки фаъолияти ғайриқонунии онҳо идома ёбад. ошкор шудани ҷиноят ё ҳуқуқвайронкунӣ садди устуворест баҳри идома наёфтани кирдорҳои барои ҷомеа хавфнок ва метавонад осудагии ҷомеаро таъмин намояд. дар сохтори мақомоти корҳои дохилӣ ҳар як хадамот мақоми хос дошта дар пешбурди самти фаъолият ба мисли ошкор сохтани ҷинояти содиршуда, мубориза бар зидди ҷинояткорӣ, таҳлил ва нақшабандии фаъолият вазифаеро иҷро менамоянд. дар баробари хадамотҳои оперативӣ
соҳаи тафтишоту криминалистика, таҳқиқ, фаъолияти маъмурӣ, ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ, хадамоти алоқа, таъмини бехатарии ҳаракати роҳ, фаъолият оид ба огоҳонӣ ва пешгирии ҳуқуқу вайронкуниҳо миёни ноболиғон ва ҷавонон, назорати низоми шиносномавию ба қайдгирӣ ва дигар доираи вазифаҳо самти фаъолияти милитсияро дар бар мегирад. анъанаҳои хизматӣ аз насл ба насл гузашта мувофиқ ба талаботи замон ба роҳ монда мешавад. собиқаи хизматии ман дар сафи мақомоти корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон 23 солро ташкил медиҳад. тӯли фаъолияти хизматиам ман ба хубӣ дарк намудам, ки дар сафи мақомоти милитсия танҳо кормандоне фаъолият карда метавонанд, ки ҳисси баланди масъулиятшиносӣ, ватандӯстӣ, мушкилнописандӣ, садоқат ба савганд ва пеши интихоб намуда дошта, ба туфайли заҳматқаринӣ дар пойдор сохтани назму тартибот дар ҷомеа, пешгирӣ ва ошкор намудани ҷинояткорӣ ва тарбияи маърифати ҳуқуқӣ дар замири ҳар як шаҳрвандон саҳми бориз дошта бошад. боиси ифтихор аст ки халқ дар симои милитсия муҳофиз такягоҳ ва мададгори худро мебинад. ин эҳтиром худ аз худ ба вуҷуд наомадааст. ин аз пеш аз ҳама аз меҳнату заҳматҳои кормандони милитсияи тоҷик мебошад, ки халқ ба чунин боварӣ сазовор донистааст. ва ман ҳамчун корманди ҷавон ва муфаттиши милитсия қалб медиҳам, ки барои татбиқ намудани адолати ҳуқуқӣ ҳидрои дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ки ба кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дода мешавад, бечуну чаро ва софтдилона ва содиқона онҳоро иҷро намоям. мавқеи собиқадорони соҳа, ки мактаби милитсияи тоҷикро ташаккул дода ба шакли имрӯза расонидан беназир аст. таҷрибаи андӯхтаи онҳо имконият медиҳад, ки анъанаҳои хизматӣ дар мақомот ҳифз карда шавад. меҳнати собиқадоронро на танҳо ҳукумат, балки халқ низ қадр мекунад. тасдиқи ин гуфтаҳо дар соли 2024 бо қарори маҷлиси вакилони халқи вилояти Суғд, муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 8 деҳаи лангари ҷамоати деҳоти тағояки ноҳияи Спитаменро ба номи собиқ муовини вазири корҳои дохилӣ генерал-майёри хизмати дохилӣ Акбар Али Умаров номгузорӣ карданд. ба ин муносибат дар саҳни мактаби мазкур бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия, собиқадорон ва кормандони мақомоти корҳои дохилӣ, омӯзгорону хонандагон ва аҳли пайвандони марҳум чорабинии тантанавӣ доир карда шуд. номбурда таҳсилдидаи ҳамин мактабе мебошад, ки номи ӯро гирифт, ё ин ки ба муносибати гиромидошти хотираи неки генерал-майёри милитсия марҳум Темурҷон Раҳимбоев бо ташкили ҷамомади ёдбуд дар назди ҳавлии истиқоматиаш лавҳаи ёдгорӣ гузоштанд. чунин таваҷҷӯҳ гувоҳи он аст, ки хизмати фарзанди содиқ ба савганд аз хотираҳо фаромӯш нашуда ба таври ҳамешагӣ дар дилу дидаи мардум ҷой дорад. агар фаъолияти милитсияро ба солҳои гузашта 20 сол пеш қиёс намоем, ҳозир дар тамоми самтҳои фаъолияти милитсия пешравиҳои назаррас ба вуҷуд омадааст. аз соли 1989 то соли 2024 дар ин мақомоти пурнуфуз адои вазифа намудам. таҷрибаҳо нишон медиҳад, ки асосан баҳри пешбурди кор ва ноил гаштан ба эътибору ҳурмати мардум, ин пеш аз ҳама хушмуомилагӣ бо шаҳрвандон, муносибати бо диққатонаи кормандон бо шаҳрвандон мебошад, ки ин мақомоти қудратиро баҳри баланд бардоштани обрӯю нуфузи он ҳиссагузорӣ менамояд. имрӯзҳо ба ғайр аз иҷрои вазифаҳои хизматӣ, милитсия бо баргузории чорабинҳои гуногуни фарҳангиву тарбиявӣ анъанаҳои ниёгонро пос дошта, ҳамзамон баҳри солимии ҷомеа, ҳифзи ҳаёту саломатии шаҳрвандон, баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии онҳо бетараф нест ва дар татбиқи барномаҳои давлатӣ саҳмгузор аст. гуфтан ба мавриде аст, ки нерӯи корӣ ва сафи мақомотро на танҳо мардон, балки занони матинирода низ мукаммал кардааст. онҳо дар баробари рисолати модарӣ ва тарбияи фарзанду рӯзгордорӣ, ҳамчун муҳофизони ватан бори вазнини ин касби пурифтихорро бар дӯш доранд. дар милитсия вазифаҳое низ мавҷуд аст, ки хоси зан модар буда фаъолияти ҷинси латиф ба ин гуна вазифаҳо муваффақият меорад. чӣ тартибу низоме, ки дар мақомоти корҳои дохилӣ барои мардон пешбинӣ шудааст, ҳамин талаботро корманзанон низ иҷро менамоянд. фаъолияти занҳо дар бахшу шӯъбаҳои оперативӣ, таҳқиқу тафтишот, ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ, хадамоти кор бо ноболиғон, шиносномадорӣ, котиботу муҳосибот умуман дар тамоми самтҳои фаъолияти милитсия дида мешавад ва ин нишонаи эътибору эҳтироми давлат ва ҳукумати кишвар нисбат ба модарону занон аст.
توجه سرور دولتمان امام علی رحمان مخصوصا به اکادمی وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان که یکی از مؤسسه‌های عالی تعلیمی به شمار می‌رود و در تربیت نمودن جوانان بالیاقت در این مقامات سهم می‌گذارند بی‌نهایت بزرگ می‌باشد. دلیل همین این گفته‌ها گذاشتن سنگ ساختمان اول به فاکولته نوبنیاد و زمانوی می‌باشد. ما همین هیئت پروفسوران و آموزگاران فاکولته جواباً به این غمخوری‌های سرور دولتمان همین اون مسئولیت‌هایی که در دوش داریم علل خصوص زن‌ها نیز برابر مردم در همین فاکولته با سربلندانه مسئولیتی در دوش داشته خود را اجرا نموده برای تعلیم و تربیت کورسنتان با تمام حس خویشتن‌شناسی و خودشناسی ملی یعنی سهم می‌گذاریم. یادآور شدن به مورد است که عین حال میلیسیای تاجیک در روند اصلاحات قرار دارد و اساسی‌ترین بخش آن را نزدیک و مستحکم سازی رابطه میلیسیا با جامعه، تکمیل سطح دانش و جهانبینی کارمندان، تأمینات با معاصرترین تکنیک و تجهیزات خدمتی، شفافیت در فعالیت مقامات و خدمت رسانی با صفت جهت فراهمسازی جامعه به خطر و آسایشته در بر میگیرد. در این سمت در ریاست وزارت کارهای داخلی ولایت سوخت پیوسته مشغولیت‌های ساحوی، سمینار و کنفرانسی‌های آموزشی با جلب کارشناسان و متخصصان و آزمون و چاره‌بینی، سنجش‌های مخصوصی نظریوی و عملی گذرانده می‌شود تا اینکه درجه کسبیت حیات شخصی هم قدم زمان باشد. مکتب بزرگ تربیت در روحیه و تندرستی، جسارت و مردانگی، محافظ عدالت و ده‌ها دیگر خصلت‌ها را می‌توان به میلیسیا نسبت داد. به خاطر منتظم نشان دادن صداقت استوار به وطن و کسب پیش نموده، دارندگان این کسب پرشرف را که در برابر مبارزه بر ضد جنایتکاری مسئولیت اساسیشان خدمت به خلق است، حکومت مملکت و هم خلق قدرشناسی و احترام می‌نمایند.